салому алейкум бародарони азиз, хушомадед ба канали Самир Трейдинг. имрӯза видеои мо мешавад дар бораи тарзи регистратсия, верификатсия ва пополнения дар сайти Qotex бародаро. Пеш аз ҳама дар канали мо подписатсия кунед ва силкаи ҳами сайта Qotex ва силкаи телеграм-канал мо дар закреплении комментария мемонам. Дар омада ҳатман подписатсия кунед ва дар сайти Qotex дар омада регистратсия кунед. Ман шумо дар зубон нишон медиҳам. медонед аввал телеграм-канали ман бародаро дар ин ҳаминҷа силка мондагиай. ина медонед ин ҳами силка ё агар ягон таи дига пост кардаги бошам, закреплении комментария зер мекунед, ин ҳами чиз мебурояд. баъд ҳаминҷа силка ҳастае. мебиёед ҳами силкаро меҷиҳед. дар инҷа чӣ мебурояд? Тарзи регистратсия. баъд ин ҳаминҷа странада Таҷикистана мегирем бародаро. Таҷикистан валюта USD ҳамхел беста худаш хубае. баъд дар инҷа эмейлтона мезанед. Эмейлтона мезанед, дар поён паролтона мезанед. баъд ҳар деги галочкаро зер мекунеду регистратсияро меҷиҳед. тамом. баъд уже шумо регистратсия мешавад. ина мо ҳозир аккаунти нав кушодум. баъде ки регистратсия кардем, шуморо инам хеле ҷода мепартояд бародаро. баъд ҷода медироем. Профил инами поё набинед. 5 та чиз ҳастай. мо байнавишта инами профилай. медироем бародаро, чӣ хел ки мебинед ҳамаи чизо не подтверждён уфтесай. мақсад толи подтверждат накардагиай. дар инҷа бародаро аввал якм письмо эмейл отправить повторно мекунеду дуруни эмейлтон медироед, подтвердит мекунед. тамом. подтвердит мекунед. ба ин ҳаминҷа ҷое ки не проверено бояд проверено шавад. баъд дар инҷа имя ҳаста. имятона мисол чиста чӣ хеле ки дар паспорта менависед ба англисӣ бародаро, ягон хел хато нашавад. баъд дар инҷа дата раждениеро мегиред, мисол кае ки бошад мегиред инам хеле. баъд адрес мисол Душанбе, мисол да Таҷикистан шаҳри ҳами Душанбе, номери кӯчатон, номи кӯчатон, баъд номери хонатонро менависед. тамом. баъд дар инҷа чиро пур мекунед бародаро. бас аввал сохранита зер мекунед. дар инҷа худаш чӣ мебурояд? лишняя информация мега. вақте ки сохранит мекунед, дар инҷа уже подтвердит документи ҳаст. документ медироед, ID картаро мегиред, паспортуна пеша. баъд пеша сурат гирифта рой мекунед. худаш верификатсия мекунад дар байни где-то 5 минут. ҳамикати аккаунти шумо 100% мешавад. баъд дуюмбораш чӣ да медироед? агар ки шумо вообще новичок бошед дар ҳами Qotex, шумо метавонед ки бародаро чӣ кунед? демо счёткати торговаться кунед, ёд гирифтанда. ва мо курси худмон надорем ки нархаш 330 сом мебошад. медонед дар курси мо полный трейдинга ёд мегиред 2 моҳ бародаро. дар онҷа ҳамаи намуди дарсҳо ҳастаи видеоурокҳо ҳастаи медонед ёд мегиред бародаро. баъд мебиёед дар инҷа пополнит карда сумми реалӣ кати кора сар мекунед. мисол чӣ хелай дар ин ягон кас гуфта наметавонад 100% ки анализа мисол чӣ гум ами сделка карди бояд 100% бигзара, барои ки ира ҳеҷ ка намедонад. но аз рӯи анализ шумо кам мисол кор карда метавонед. медонем мисол USD Бразил ягон чӣ хуба мегирем бародаро, ягон параи хуба мегирем. аз инҷа мисол мегирем ягон мақсад зависит аз сумтонай бародаро. сумтон чанд қай ки бошад. мисол агар $1000 бошад сумтон, мегирем $5-10 сделка мекунед. ҳозир майра ина мегирем $5-10 сделка мекунед. ай уда зиёд не. ба инам хеле бародаро медонем мисол анализ мекунед, кора сар мекунед. мақсад чӣ хел бигум, агар ки шумо ба $500 ҳами кора сар кунед, рӯзашда спокойно метавонед ки чанд қа бигум, спокойно метавонед ки ягон $15-20 кор кунед. яъне ки $2, $3 сделка мекунед 7-8. 5 минимум ҳами $10 кор мекунед, максимум $15. конечно минус дора у вақте ки шумо мисол ягон чизро намефаҳмед, ягон чизро нахондагиен, тарзи анализа медонед худсарона мақсад кор мекунед.
баъд конечно чӣ мешавад, мисол медонем минус мерен, ина хеле бисёр минус мерен. Агар ки шумо хонен ҳамира, мисол дурен курса бихарен, бихонен, мақсад курси мара не толика, мисол метавонед аз интернет ёд гирен, но аз интернет ёд гирифтан камтар душвор аст бародаро. Чӣ хеле ки хитоб медонем, мисол ай куҷо ки бигирен да, мисол ҳамин главне шумо ёд гирен ҳамин чиза тамом. Мисол ина дидем бародаро, ҳозир мо $30 сделка кардем ва уже минус дарафт. Дар ҳолати минус рафтан мо ҳатман мегирем сума 2 баробар нему, ами 1.7 баробар мекунем. Мисол $50 мегзарем уже дигар парада. Ягон параи соз мековем бародаро. Просто ма ду сделка карда шумо нишон додесам. Мисол аслан ма сделкаи хидма чанд доллар, то есть мисол дар баланси ман $1,500 ҳастай. Ай ҳамун $1,500 мисол чанд доллар? $4, максимум $8 сделка мекунам бародаро. И хеле бисёри одамо даже $200 мепартоянд, ай $200 $50 сделка мекунанд ки уже 4 сделка кунӣ, агар минус рава, ту уже полный минус даи. Сливат мекунӣ сумта тамом. Ҳамин кати кора бас мекунӣ, трейдингам дар дили чӣ мешавад. Барои мо лучши бародаро мегум фақат 1%, даже 0.5% балансона истифода барен, навса бидорен тамом. Дар ҳамин трейдинг главни навса бидорен, худаш ҳамааш соз мешавад. дар инҷа баъд чӣ кор мекунем? Ҳамин медорем як рӯзда 5 та сделка мекунем бародаро. Ма лично худам таймер главни ма 3-5 минут мегирам, просто барои видео дароз нашиданаш ма ҳозир 1 минутӣ гирифтесам, но аслан 5 минут кардантон дар кора бародаро. 5 минут мекунен, 3 минут мекунен, кор мекунен. Мисол ҳам инҷа мегирем 2 минут тарафи поёнда бародаро, барои чӣ ки ҳозир дар инҷа бародаро надидесен линияи сопротивления омада расидаги, ай инҷа ки бояд поён бигирен, чтоб ай линияи тренд зада поён мефира, яъне ки чӣ хеле ки дидем дар инҷа пробития нашидаги, барои мо поён бояд мо инами рах мегирифтем, лекин мо камтар успех накардем. Барои ҳамин бародаро ҳама вақт 1 минут нагирен, ҳеҷ вақт кам шуда 3 минут, зиёда шуда 5 минут бигирем бародаро, намешавад. Бояд ки шумо ҳамин чӣ хеле ки гуфтем 3-5 минут бигирем барои кора сар кардан. Инам хеле бародаро трейдинг дар ҳолати минус рафта, мисол вақте ки дар чӣ шумо сум зиёда ба ҳазур шумо метавонед ки 2-3 баробар дагон бигирем бародаро ба тарафи поён, мисол куҷо ки набошад. ва ждат мекунед бародаро буд шидани сделкотуна. Мисол ҳозир бисёри одамо дар видеосозӣ фақат плюсови рафтагишона мегиранд, нишонтон метиҳанд бародаро. Ин чиз бародаро, мисол чӣ бигӯм, дар ин чиз хоҳӣ нахоҳӣ минус мерай, но ҳама